Жил был я дед. И дед, короче, все мордаки худ был, камбахал был, простой человек был. Коркни вообще намефуридиш, ягонҷа кор намекарда ҳаёташ. Умедаш фақат ами конкурс иштирок кунӣ, сумбарӣ, ами мошинбарӣ буд. И хеле одаморо халаф мегам. Ҳама конкурсода иштирок кардагӣ буд, ягон бор не ки набридагӣ буд. Хайба, короче, баъди ами конкурси барон гузаштан, баъди поршера ки дигар кас барид, и маҷбур шида гиштагӣ намра, брава ягон чи кор куна бихӯра. Хай рӯз, короче, моҳӣ гирифтеса буд ки дар туруш я моҳӣ меғалта. И моҳӣ вообще дигар хела. На да саг моҳӣ монанд буд, на да крокодил моҳӣ. Ба хабидиш, короче, сус нигоҳш кард ки яке моҳӣ да гап дуромад. Ба и гап зад. Сарам те дед. Ма простой моҳӣ нестам, ма золотоям, тиллоӣ, короче. Се хоҳишта иҷро мекунам, ага мара сар битӣ. Фаҳмидӣ дед? Фаҳмидӣ дед? И дед, короче, шок да меғалта, хуед мекуна. Барои ки якум бор деса ки моҳӣ ба забони тоҷикӣ гап зана. Короче, боварш мекуна моҳида, баъд сараш доданӣ мешава. Ба пешаи сар додан, короче, яде гапи дигараш мега. Майлиш моҳиҷон, ма туда бовар кардам. Ма тура сар метум ба шарте ки ҳами хоҳишҳои мара иҷро кунӣ агар. Не ки агар накардӣ, пад меомад фонара дар кунат мезанад. Не дед, ма да бовар кун, ман номард нестам. Чӣ хоҳиш дорӣ? Бугӯ мара, иҷрош мекунам. Гӯш кӣ агар не хоҳиши якуми мара. Мехоҳам ясечка чанд падарка кунӣ. Темнит боша, люкс боша. қатъи аму 8 зада бигардам, ҳичка ғам натанеки. Майлиш бобиҷон, сечка да таи хона тира ждат дора уже. Дуюм хоҳишит чия? Ку гап зад? Дуюм хоҳиши ма ҳамияй. Мехоҳам як зане дошта бошам ки бой боша, мара бихӯрона, бипӯшона, короче. айшоташ бичарам. Майлиш бобиҷон, зани бояд уже да хона тира ждат дора. Сеюм хоҳишит чия? Ку гап зад? Сеюм хоҳиши ма ҳамияй ки ҳами парвизтевае ку ҳамуро маҳкам кунанд вообще. Барое ки уже метарсам да беруно гаштан. Яке бизако камера мекунанд да парвизтеве мепартоянд. бобиҷон, агар и хоҳишта ма иҷро кунам, мара пага маҳкам мекунам, 15 сутка пол мешакам. Бара ҳами пашол нахӯя инҷа.